Салом аз Тоҷикистон. Салом аз шаҳри Тюмен. Аниса, барномаи мо ҷило ном дорад ва аз ҷилои ҷавонони тоҷик мегӯяд, ки дар хориҷи кишвар таҳсил мекунанд ва бо як мақсад таҳсил мекунанд. Яъне рафта мутахассиси хуб шавем ва биёем барои ин халқу ин давлат хизмат кунем. Шуморо ҳам ҳамин мақсадро доред? Бале. мо бо шумо дар мавриди чӣ гуна ихтисоси физикаро дар донишгоҳи славянии Русия ва Тоҷикистон хонданатон, чӣ гуна Мгм. муаллима буданатон, чӣ гуна питсапаз буданатон ва Мгм. акнун чӣ хел магистратураро дар риштаи педагогика таҳсил карданатон суҳбат мекунем. Биёед аз бакалавриат шурӯъ кунем. Яъне чаро шумо физикаро интихоб кардед ва чаро донишгоҳи славянии Русия ва Тоҷикистон? Рости гап, ман донишгоҳи славянии Вибер, ну, и яке аз ихтисосом гирифтам. Мгм. Ман бовариям надоштам, ки донишгоҳи славянида мегузарам. Фикр мекардам, ки дар он ҷо бали баланд бояд гирӣ, ки дар он ҷо хонӣ. Ман ихтисоси физикаро барои вай гирифтам, ки фанни физика яке аз фанҳои дӯстдоштаи ман буд. Мгм. Ҳам дар оиламон бобоям низ муаллими математика буда ва фанҳои математика, естественные науки, инҳо ҳама фанҳое ҳастанд, ки мо хубтар бештар медонем. Мгм. Барои ҳамин қад фанни физикаро интихоб кардам. Шумо як сол омӯзгори фанни физика будед дар мактаби рақами 8. Бале. Ин чӣ хел гузашт? Дар аввал камтар душвор буд. Баъде ки практика дар мактаби русӣ, дар мактаби славяни худаш, практикаро дар он ҷо ки гузаштем, баъд фаҳмидем, ки муаллимагӣ кор кардан дар ҳақиқатан қарам душвор нест. Мгм. Баъд оҳиста оҳиста гуфтам, ки хай як худам санҷам, дар мактаб кор кунам. Баъд аз тарафи университет моро хабардор карданд, ки ҳамин мактабда омӯзгори фанни физика намерасад. Фанни физика ва математика намерасад. Рафтам, анкетаву резюмеву ҳама чиёро тайёр карда бурдам, нишон додам, киям, чиям гуфта ҳамаша фаҳмондам. Дар аввал қатъи талабаҳо камтар хеле ҳамсуҳбат шудан душвор буд. Мгм. Худ ман тарс доштам. Чӣ хел айҳудаш мебароям, чӣ хелям бошад, набошад ихел. Муаллимагӣ як касби қиинтар аст. Мгм. Бояд ҳамаи нозикиёи фанна бояд дар талаба биомӯзӣ. Барои ҳамин камтар душвортар буд барои ман. Аз рӯе ки фикр кардам, ки дар муддате ки як соле ки дар мактаб кор кардам, фикр кардам, ки камтар душвортар аст талабаҳоро Мгм. фаҳмидан. Ну, ҳар як одам характери худашро дорад. Ҳар як одама фаҳмидан, ҳар як талабаро фаҳмидан камтар душвортар аст. Мгм. Барои ҳамин гуфтам, ки камтар вай педагогикам камтар бақувваттар шавад, камтар фаҳмам. Бо гаштан педагогическое образование супоридаму омада дар ин ҷо бо ҳама чира якҷо омӯзонда истодан. Тарзи дарсгузарию, тарзи психологияу, талабаҳоро чӣ хел фаҳмидану ҳамаша якҷо фаҳмонда истодан. Ба магистратура дохил шудан дар донишгоҳи Тюмен чӣ хел шуд? Яъне чӣ душвориҳо дошт? Ман чӣ хел гузашт? Инҷода бояд эссе менавистем, иншо менавистем. Экзамен гузаштак аз фанни математика, физикаву бод як фан дигар буд. Забони русӣ худаш. То што ки чанд процент ту забона медонӣ. Баъд собеседование, как собеседование гузашт. Душвориш дар ҳамин буд, ки саволҳош қиинтар буданд. Мгм. Саволҳое ки мақсад ки мо интизор будем, хеле осонтар набуд, хеле душвор буд. Ба ҳамин қарори шумо, ки бояд дар Федератсияи Русия таҳсил кунед, яъне аниқтараш таҳсилро давом бидиҳед, аҳлу оила чӣ фикр доштанд? Зид набуданд? Аввал зид буданд. Барои чӣ? Духтар танҳо худаш дигар шаҳри бегона меравад, чӣ кор мекунад гуфта аввал зид буданд. Но баъдан
тавонистам ки онро фаҳмонам ки мақсад ки ман оянда мехоҳам ки камтар саводи худамро зиёдтар кунам. Мехоҳам ки тарсу чӣ ҳама инҳоро нест кунам худам. Ну, баъдан тонистам вайро розӣ кунонда. Баъд розӣ Беҳтар. шудам. Стипендияи донишгоҳ чӣ хел аст? Дорад стипендия? Стипендия дорад. Баъд аз дохилшавӣ агар ки ба русӣ гӯем 3800 руси мегирем. Ба тоҷикӣ гӯем қариби 370 сомонӣ. Стипендия Э, аввал дар студентҳо то моҳи феврала мегиранд. Февралда мегиранд. мгм. Баъде ки январи имтиҳон месупоранд, имтиҳонат баҳои чанд қатъи супоридӣ, бод дальше зависит ай баҳои гирифтагӣ мекунад. Агар ки Э, баҳои хуб гирӣ, боз зиёдтар мешавад. хоҳ нохоҳ барои зиндагӣ дар Русия ин миқдор сум намерасад, ҳамин хел? Агар бисёр расход накунӣ, мерасад. Шумо дар Ну, хобгоҳ местед? вобаста аз одам мекунад. Бале, Хобгоҳ, ройгон? хобгоҳ. Не, пулакӣ. Ин Моҳаш 1,5 русӣ. мгм. Яъне маълум мешавад, ки ҳозир аз Тоҷикистон барои шумо камкам пул равон мекунанд. Бале, аз хона роӣ мекунанд сум. Дар бораи ҳамун донишгоҳатон бигӯед. Яъне донишгоҳ чӣ мушкилиҳо дорад ба фикри шумо? Шумо ки ҳам донишгоҳ дар Тоҷикистон хондаед, ҳам дар Русия. Биёед фарқиятҳошро бигӯед. Дар университети Тоҷикистон намедонам ё ки аз фаҳмондани муалlimҳо буд, ки осонтар буд дар назарам. Дар ин ҷо бошад хеле душвортаре. Хела мефаҳмӣ, хеле фаҳмиданда мефаҳмию, Мгм. но чӣ хеле ҳаст, ки қийтар аст. Дар он ҷо нисбат ба он ҷо осон буд. Ба ҳам дарсҳои мо, ки аз рӯе ки ман магистрант мехонам, дарсҳои мо бегаҳ аст. Ана дар Тоҷикистон бошад, фарқияташ ҳамин ки магистрантҳоам рӯзона мехонанд. Бале. Хеле нест ки магистрантҳо шабона хонанд. Дар инҷо фақат бакалавр специалитет рӯзона мехонанд. Дар хобгоҳ чӣ хел аст? Бо ягон тоҷики худамон меистед? Не, бо қазоқҳо. Ду ҳамсоям, ду духтари ҳамсоям қазоқ аст, дутаи дигаш рус. Мгм. Ягон хӯрокҳои тоҷикӣ мепазед барои онҳо, ки хӯрда бисёр лаззат баранд? Пухтам, самбуса пухтам, ҳамаашон ҳайрон шуданд. Гуфтанд ки бамазза, хела ҳам бамазза. Буд ки дигар намудаи авқотам пухтагӣ буданд. Ҳамаашон маҳқул шуда буд, гуфта буданд ки меоем фақат дар мероприятиётон иштирок мекунем, мо меоем мебинем. Гуфта А, культураи шуморо ёд мегирем мегӯям. Бисёртар аз ҳама қуртоб маҳбубаашонанд. қуртоб. Фақат Ваям мепурсанд қуртоб мекунед ё не. қуртобам мекунед шумо? Бале. Ҳамон роғане ки дар болош мерезед, ҷиз мегӯяд? Тамом. Ҳама вақт. Значит, вай қуртоб аст. Шумо ҳозир дар вақтҳои бекоритон дар питсахона кор мекунед? Не, ҳозир баромадам. Айрӯе ки дарсҳом камтар душвортар шуданд. Мгм. Бисёр отчётҳои нависан дар кор буд, исследования гузарондан дар кор ки буд, баъд Мгм. баромадам айҷа. Аз вақте ки роҳбари ҷавонон шудам, Мгм. барои якум курсҳову курсҳои болоӣ камтар вақт камӣ мекунад барои кор кардан. Барои ҳамин ҳозираш ба кор накардесам. Аз ин вазифаи ҷамъиятиятон ба шумо чӣ фоида мерасад? Аз ҳамин роҳбари ҷавонон шудан? Фоидааш ҳамин ки ба дигарон ёрдам додан. Мгм. Вақте ки дигарон дар якум курсое ки ҳозир омадагианд камтар мушкилашон якон чиз гуфтан наметавонанд дар муалlimошон, Мгм. мо онҳода мефаҳмонем ки мақсад қачи муаллимо гап занем, муаллимо шумода ҳама вақт ёрдам медиҳанд. Хеле нестае ки мақсад набарот сахтгирӣ кунанд. Мгм. Ва ёда ёрдам метиҳем дарсҳо шондаву ягон агар ки нафаҳманд дарса, бо одаме мекобем ки ҳаминода ту нафаҳмонда. Вақте ки шумо аз ёбон Душанбе омадед барои таҳсил дар донишгоҳи Славянӣ, аз падар модар дур будед? Дури бадам не.
аз рӯе ки очам худашон аз шаҳри Душанбе будану падарам аз Ёвон, Мгм. барои ман дури бад ҳисоб намешуд, барое ки ман Нигоҳ. хонаи бибимда месидам. Яъне аз падару модар ба ҳар ҳол ҷудо будед. Аҳа. Яъне фосилаи 50-60 километр буд. Ҳозир ҳазорҳо километр дуред. Ҳамин дур будан аз падару модар ба хондан таъсир мерасонад? Беҳад таъсир мерасонад. Агар ки мақсад ки рӯзе ки ғам хӯрӣ, бисёр зиққигарӣ кунӣ ки мақсад аз хона дурам гуфта, Мгм. мешавад ки даже дарса тайёр намекунӣ. А, ин таъсири мусбат надорад, Мусбат не, мусбатам ҳастае. Мехоҳӣ ки бештар, тезтар дарста тайёр кунию, спорию, тезтар барвақтарак хона равӣ. Мгм. Ин хел мешавад. А, Барои таътили тобистонаро дар Тоҷикистон гузарондан, кӯшиш мекунӣ ки барвақтар дарсота супорӣ. Инҷа ҳамин хел ҳаст ки агар ки мақсад Тоҷикистонро ки бошӣ, ту метавонӣ ки барвақтарак дарсота супорӣ, балта зиёд гирию автомат баҳота монанд. Баҳота мемонану мехезӣ мерӣ. Ё ин ки заявления менависӣ, мегӣ ки мақсад очама ман ёд ватани кардам. худам рафтаистам. Очама ёд кардам мегию, мегӣ ки сентябрӣ омада месупорамшон. Ин хела мешавад. Шумо чӣ хел карданед? Ман месупорам, баъд мерам. Мгм. Носупорида намешавад. Азоб мекашӣ. Вақт Дуруст. бисёр гузара, а ёдат мебарояд. Дуруст. Ҳозире ки дар ёдатон аст, според. Бо падару модар видеоӣ суҳбат мекунед? Бале, А, қариб ҳар рӯз. аз ин ҷа ҳам гирья мекунанд, аз он тарафам, ё ки нест гирья? Не, гиря нест. Мгм. Ва ё метарсанд ки мақсад гиряи ва ё мара зиёдтар зиқ мекунад. Барои ҳам фақат механдем, гиря нест. дар ин 6-7 моҳ аз ҳама зиёд кӣ ё чиро ёд кардед? Бобома ёд кардам. Мгм. Бобома, якум бобома ёд кардам, Мгм. дуюм модарма, Мгм. баъд дигарора. аввал боба. Чӣ бошад агар авқоти хонагиёра, авқоти хонаи хумонда мехӯрда гира. Он авқотое ки шумо дар он ҷамъ мекунед, чен ино ба мазза нестанд? Не, бамаза нест. ман ба хабар шудам, маълум шуд ки шумо иштирокчии донишҷӯи хориҷии сол дар Русия будед. Бале. Ҳамин чӣ хел гузашт, ҳамин озмун асосан? Заданиҳош қӣ набуд. Мгм. Саволу ваёш осонтар буд нисбат ба чӣ. Якум дар бораи худ гап задан. Мақсад ту аз куҷои, чӣ кораи, дар куҷо мехонӣ, чӣ кор карда истодаӣ, чӣ фоида оварда истодаӣ дар университет. Дуюм шарташ савол-ҷавоб буд. Савол-ҷавоб яъне ки аъзои жюри ба шумо савол метиҳанду шумо ҷавоб медиҳед саволои онро. Мгм. Сеюмаш бошад решение кейс. Ва ё худашон як темаро метиҳанд, шумо бояд ҳамон темада полный барнома созед. Мақсад ҳамон барномаро чӣ хел мегузаронед, кира файрол мекунед ва финансирование чанд қа расход мекунед. Мгм. Якум презентатсияу инояш хуб гузаштанд. Дуюм аъзои жюриё савол-ҷавоб карданд. Баъд дар барномаи сеюмаш, дар қисми сеюмаш ки решение кейс буд, бояд барнома месохтем. Баъд мо барномае ки дар ин ҷо доранд ҳамон барномара, ҳар моҳи март ё апрелда, ҳар моҳи апрел дар байнои апрел ҳамин барномаро месозанд. Мгм. Аз ҳамаи давлатҳо, аз Африкаву, аз тарафҳои Ветнаму, аз ҳамаи студентҳо иштирок мекунанду чӣ култураву чӣ ваёи асоси худашона, давлати худашона нишон медиҳанду миллияшонро мефаҳмонанд. нишон медиҳанд. Миллияшонро ҳамашро мефаҳмонанд. Мо ҳамин барномаро гирифтем, ҳамон барномае ки мегузаронанд ҳар сола, ҳамонро гирифтему ҳар як каса тақсим кардем. Мақсад гуфтем ки ини духтарои аз Қозоқистон ин қисмашро иҷро кунанд, ки мақсад гап зананд ки чӣ чанд қа мераваду чанд таи дигараш гуфтанд ки финансирование ба кала мегирем. Айрӯе ки ва ё ихтисоси онҳо финансирование будааст. Мгм. Ва ё ба ихтисоси худашон наздика гирифтану, мо бошем дар бораи худи барнома гап задан гирифтем. Ну, хушрӯ гузашту. Ну, студенти солам нашудаму, но яке аз студентҳои
сол шудам. мақсадатон ҳамин аст, ки бояд дар он ҷо пухтатар шавед ва биёед Мгм. инҷа омӯзгориро идома бидиҳед. Ҳамин хел? Бале. омӯзгори фанни физика дар пойтахт мешавад ё ин ки дар ёвон? Яки хонагиёбӣ ба фикрам дар ёвон мешавам, Мгм. барои чӣ ки дар он ҷо камтар аст омӯзгор. бале, махсусан физик озед хела камёфт аст. Шумо ихтисоси даркориро ёфтед. Бигӯед, ки баъди таҳсил чӣ нақшаҳо доред барои рушди ватанамон, барои хизмат ба мардум? маълумаи мактаби 80 ёки 85, фаромӯш кардам рақамша, аммо дар ноҳияи худамон аст. Ҳар боре ки аз назди модари ман мегузарам, мепурсам: "Кай Мгм. Аниса меояду, кай дар мактаби мо дарс медиҳад?" Бале. Яъне ки онҳо мехоҳанд, ки ман мактаби онҳода кор кунам. Ҳатто бистоние ки рафта будам, мактабе ки худам хондагиам, мактаби як дар ноҳияи Ёвон, дар он ҷо пурсидам, гуфтанд: "Кай буд мекунӣ? Кай меоӣ ту? Ту кай меоӣ дар мактаби мо кор мекунӣ?" Ана ман истодаам фикр дорам, намедонам хай чӣ кор кунам. Хай гуфтам майла, аз саҳар аз соати 8 то 12 дар як мактаб кор мекунам, аз 12 то 5 бегоҳ шуд дар як мактаби дигааш. Мақсад ҳар ду директорам хурсанд мешаванд. Бале, ҳамша тақсим мекунам. ҳам аз ҷиҳати иқтисодӣ ба шумо фоида мерасад. Ду мактаби хуб аст. Мумкин ин барномаи моро падару модари шумо бинанд, бобои шумо бинанд. Ягон гап гуфтанӣ ҳастед ба онҳо? Гапи ман ки худашонро эҳтиёт кунанд, Мгм. донанд, ки мо ҳама вақт дар дуноем, ҳама вақт ёд мекунем шуна ва ҳама вақт интизорем, ки кай ба хона бармегардем, ки дар барашон шишта чой хӯрем, самбуса хӯрем, кӯтоб хӯрем. Коротоҳо, бале. Ба ҳама Беҳт саломатӣ хоҳонам. беҳтарин аст, беҳтарин аст. Мо умед дорем, ки шумо мутахассиси хуб шуда бармегардед дар ду мактаби ёвон, ҳам дар мактаби хондагии худатон ва ҳам дар мактабе ки муаллимаи интизор аст, шумо дарс мегӯед. аз шумо шогирдони бисёр хуб мебарояд, ки онҳо ҳам баъдан рафта дар ҳар ҷоҳо таҳсил мекунанд. Ин фикрҳои неки шуморо мо ҳамавақт тарафдорем. Саломат бошед. Rahmat, shukran, shuma ham salomat bo'lishing.